Бори дигар салом, бинандагони азиз. Барномаи «Муждаи эҷод» давом дорад ва мо силсилаи суҳбатҳои хешро пиромуни китобҳои тоза ба нашр расида давом медиҳем. Ва бояд бигӯям, ки дар дасти ман тозатарин китобе ҳаст бо номи «Ҷугӣ». Ва шумо албатта пиромуни асари «Ҷугӣ», ки солҳои 70-ум рӯи чоп омада буд, хабар доред. Ва хушхабари мо имрӯз ин аст, ки китоби «Ҷугӣ», яъне боби нави китоб, яъне ҷилди тозаи китоб рӯи чоп омадааст. Ва мо тасмим гирифтем, ба суҳбати имрӯза муаллифи китоби мазкур, устод Сорбонро даъват намуда бошем. Аввалан, шуморо барои рӯи чоп омадани китоби тоза муборакбод мегӯем. Хуб, дар оғози суҳбат, устод, мехостам пурсон шавам, ки чун дигар хонандаҳо баъзе вақт ман ҳам ба худ савол медиҳам, ки чаро устод Сорбон маҳз дунёи ҷугиҳоро интихоб карда, яъне ки мақсад аз интихоби ҳамин дунё дар чӣ буд? Мақсади ҷугиро интихоб карданам ҳамин буд, ки бо образҳои мухталифи ҷугиён, бо ҳамон феълу атвору рафтору кирдорашон ман ҳам онҳоро нишон диҳам ва ҳам гӯям, ки Шӯравӣ ҳамин хел тасмим дошт, ки тамоми мардуму халқияту миллату қабилаҳоро як бо як чашм бидад. Яъне ҷугиёни, ба қавли худамо, сарҳуй ба як ифоқа омаданд, колхоз шуданд, ҷамъ шуданд, мисли дигар мардум меҳнат карданд, хонданд, соҳиби шиноснома шуданд ва ҳатто дар хизмати ҳарбӣ рафта, хизмати хешро адо карда меомаданд. Ин як масъалаи интихоби ман, ки мо як қавм, як миллат, як гурӯҳ, як қабиларо бо чашми кам набидем. Беҳтарин. Хуб, дар сарсухани қисми дуюми китоб шумо навистед, ки дар овони хурдӣ ошноӣ доштед бо як қавми ҷугиҳо. Ин аз саҳифаи ҳаёти худатон аст ё ки ҳамин дунёи ҷугиҳоро шумо аз гуфту шуниди дигарҳо ҷамъ карда бофтаед? На, ин мушоҳида ва ҷӯрабозиҳои худам бо бачаҳои ҷугӣ буд. Ҷугиҳо дар тобистон меомадану дар домани деҳаи мо хайма мезаданд ва аз он ҷо баъд ба ҳар деҳаи дигар наздик бошад ё худи ҳамон деҳае, ки хайма заданд, барои хайр мерафтанд. Хайр кун мегуфтанд, яъне ризқашонро ҷустуҷӯ мекарданд. Ҷустуҷӯ карда, талаб карда мегирифтанд. Ва шумо медонед, ки кӯчи ҷугиҳо, аз як ҷо ба ҷои дигар кӯчидан, асп доштанд, хар доштанд ва ҳамин харҳои мо бо харҳои ҷугиҳо рафта, ки ҳамроҳ мешуд. Падарам мегуфтанд, ки рафта харро ёфта биё. Ман мерафтам, ки дар ҳамин табори ҷугиҳо, дар назди хаймаю каппаҳои ҷугиҳо. Баъд харро дошта наметавонистам, мегурехт. Бачаҳои ҷугӣ пеш меандохтанд, хара медоштанд, ҳам ба ман мегуфтанд: «Бубар». Агар дер монам, падарам меомаданд, ки ин куҷо шуд, ин хари ҳангии мо ин бача сарсон кард. Ва аз ҳамин ҷост, ки ман тамоми рафтору кирдору нишасту хезу тарзи гапзании ҷугиҳоро омӯхта будам. Онҳо дар бадар мегаштанд. Сардори ҳамин қабила, гарчи кампири чидӣ мегуфтем, занаки барбастаи бисёр овозаш баланди, тамоми масъаларо ҳал мекарду баъд корвонкашам ҳамон буд. Бо сухани ҳамон, бо донишу фаҳмишу гӯиши ҳамон ҳама корро совум медодам. Дар ҳамон, гӯем ки, деҳаи Амондара ҳама хонаводаро мешинохтанд, ҳама бо ном номаш, бачаҳошу падару модарро мешинохтанд, ном мегирифтанд ва ҳама аҳли хонавода низ онҳоро мешинохт. Ва ин касби хонаводагӣ буд. Хона ба хона гашта талаб кардан кори занҳо буд ва духтарҳою писарҳои хурдро ҳамроҳашон мебурданд. Лекин мардҳо бо касб машғул буданд, яъне дуридгарӣ мекарданд, гаҳвора месохтанд, табақ месохтанд, чумча месохтанд ва боз ҳаминро занҳо бурда мефурӯхтанд. Ба ғайр аз ин зебу зинат месохтанд. Аз ҳамин як сими рангаи борикам агар дастшон афтад, симҳои радиои кӯҳнаро канда овезаю ҳалқаю гӯё ангуштарини нигиндору сохта ҳамонҳоро хона ба хона мефурӯхтанд. Яъне ки ҷугиҳо ҳам ҳунарманд буданд? Ҳунарманд буданд. Мардонашонро мардонро лӯлӣ мегуфтанд, занҳоро ҷугӣ. Лӯлӣ ба ҳамин маъне ки агар шумо диққат карда бошед, як одам пургапӣ кунад, бигӯяд ки лӯлигӣ накун. Лӯлигӣ накун, бале. Ин лекин мардони ҷугиҳоро лӯлӣ мегуфтанд, аммо касбашон гирифта, касбашон гӯё оно кори лӯлиҳо буд. Лекин дар баъзе мавридҳо номи умумияшон ҷугӣ. Хуб устод, қисми якуми ҷугӣ гӯем аз ҳамин огоҳии шумо ё ки ҳамсоя будани шумо бо ин қабила пайдо шуд, гӯем навишта шуд, пешниҳод карда шуд. Ва вақте ки шумо қисми дуюми ҷугиро навиштед, шумо кайҳо дар шаҳр будед, ҳамин гуна дар шаҳр зиндагӣ мекардед. Чӣ гуна сурат гирифт ҳамин қаҳрамонсозиву бандубасти мана ҳамин асар баъд аз оне ки шумо ба шаҳр омадед? Ин пиромуни лӯлиҳои шаҳр қисса мекунад? Ташаккур. Ҷугӣ, китоби ҷугии якум ин зиндагии ҷугиҳои водии Зарафшон. Китоби дуюм зиндагии ҷугиёни инҷо як деҳа ҳаст, Чиғатой мегӯянд. Чиғатой, бале. Чиғатое ки аз юриши муғулҳо боз монда, аз калимаи ҳамоно аст. Лекин ҳамон водӣ аз дарёи Варзоб он тараф рӯбарӯи семзавод, гӯем заводи семент, онҳо дар ҳамон ҷо манзил гузидаанд ва аз баски шӯравӣ инҳоро ба колхозу ба кору ба ҳама ҷо ҷалб карда буд, бештар дар замони шӯравӣ коргар шуда ҳамашон. Ва чун шӯравӣ пош хӯрду мо ба истиқлол расидем, онҳо ҳам гумон карданд ки озод шуданд, яъне аз колхоз озод шуданд, аз мактаб озод шуданд, аз ҳарбӣ озод шуданд, хизмати ҳарб чӣ кори хоҳанд мекунанд. Як муддат ҳамин хел шуд. Боз ҳамин ҷугиҳо дар ба дар мегаштанд занҳо, мардҳо низ дар ба дар гашта гӯё мусулмон шуданд, дар идҳо хонаҳои мардум омада як фотиҳа кунем, оят хонем мегуфтанд. Дар гӯристон рафта сари қабри ҳар кас рафта оят мехонданд. Агар як кас занҳо раванд ё ягон кас сари қабри падару модари хештабор оят хонда натавонанд, аз ҳамун саргаҳ парпар карда омада мегуфтанд, бе ягон пурсиш сар мекарданд оятхонӣ. Ҳама хел як ҳолу рӯзе ки ба инҳо пайдо шуда буд. Акнун ман мисли он ки дар ҷугиҳои якума медонистам, ҷугиҳои китоби якума ва мардони онҳо паҳлавонӣ мекарданд, бузкашӣ мекарданд, ҳамаи тӯйҳои Ӯзбекистону Тоҷикистон ба ассавор мерафтанд. Ҷугиҳое ки дар ин ҷо буданд, инҳо бештар баробари истиқлолу озод шудан майли Русия карданд. Муҳоҷират рафт карданд. Инҳо марди корӣ рафтанд ва ҳамун Қаҳрамоне ки ман интихоб карда будам, дар як чуқурии кандаи, ҷои кандаи даромадгоҳи бемористони Қараболо пойҳояшо даруни труба андохта, аз ним болоша намуда, гӯё ки мардум гӯянд, ки ин маслух аст, пойҳояш нест. Он одам, одаме ки ҳамаҷо даромада дидагӣ медонад. Як ҷомаи беқасам дар тан дошт, як ҷомаи тоқии чоргул. Баъд мегуфт, ки ба фарзандталаб фарзандтият, ба давлатталаб давлат. Ҳамин қадар гап мезад, дигар ягон чи не. Ба мардум пул мепарофтанд, лекин дар натиҷа ӯ дасту по дошт, солим буд. Ҳамин одам дар Москав рафта ҳамин кора кард, ҳамин бо талаб кард, бо худаш чӣ кард. Баъд қаҳрамонҳое ки дар ин китоб ҳастанд, онҳое буданд, ки дар замони Шӯравӣ Россия рафта, дар вилояти Чита рафта, хизмати ҳарбӣ кардагӣ ва ба як заводи хишт бурдан, ино кор мекарданд. Як зане, духтари украинка, қолаби хишт мебуриду ба ин дароз мекард, ин гирифта бурда ба хумдом мемонд. Аз онҷо ошно шуда, ба якдигар расиданд ва аз онҳо фарзанд шуд. Фарзандашон дар мактабҳои тоҷикӣ хонданд ва ҳамроҳи тоҷикҳо бихонданд. Ва писари калонии ҳамин оила ба хизмати ҳарбӣ рафта, ба падару модараш навишт, ки хонаи Бозорбой гуфтани одам раветон, ба духтараш хостгорӣ кунедон. Инҳо ба хостгорӣ рафтану баъд гуфтанд, ки Бозорбой пурсид, ки шумо аз кадом миллат? Гуфтанд, ки мо авлод, мо аз қабилаи авлод. Вай одам каме нодуруст фаҳмид. Аз авлоди худомон будед, гуфта, духтара медиҳад. Баъди рафтанашон додараш кифт мезанад: Ту чӣ кор кардӣ? Мегӯяд: Чӣ кор кардам? О, ин духтара ба ҷӯгӣ додӣ ку. Ҳамун саҳари баланд ҷӯгӣ гуфта, худаш гуфт, ки ман намоз мехондам, ки занг шуд. Ҳамун одам гуфт, ки эй, гуфт, ту номард будӣ ку, ту авлод набудӣ, ту ҷӯгӣ будӣ ку, ман духтара наметиҳам. Хеле як муноқиша мешавад. Хуб, ман нишон додам, ки баъд аз истиқлолият, давраҳои озодӣ, ин хелин барои заношӯӣ миллат чандон фарқ накард. Худи ҳамин ҷӯгиҳо дар ин китоб омадааст, ҳам ба тоҷик, ҳам ба рус, ҳам ба узбек, ба миллати дигар ҳам духтар додагӣ, ҳам духтар гирифтагӣ. Ин як чӣ гӯям, як ба ҳам омадани миллатҳо. Чизҳо. Устод, амин воқеият буд, амин чиз? Воқеӣ. Воқеӣ. Китоби якумам воқеӣ. Китоби дуюмам. Китоби дуюмам воқеӣ. Ман рафтам, бо онҳо суҳбат кардам, чанд муддат гирду атроф гаштам, ки онҳо дар он маҳалла ҳама ҷӯгӣ нест. Як роҳ сарҳад аст, ҳад аст, аз ҳамон ҳад поёнаш ба шаҳр итоат мекунад, аз ин ҳамин сарҳад ин тарафа ба Варзоб итоат мекунад. Хуб, устод, ман рости гап қисми аввали ҷугиро хондагӣ ҳастам, қисми дуюмашро ҳанӯз нахондам, вале онҳое ки хонданд, мегӯянд, ки забони китоб, мегӯянд, дигар шудааст, яъне ки нависанда сорбон, мегӯянд, ба шакли навишти қисми дуюми китоб, мегӯянд, дигар хел муомила кардагӣ ҳастанд, яъне ки забони нависанда, мегӯям, фарқ мекунад. Оре, он байни китоби якум ва китоби дуюм 40 сол фарқ аст. Яъне мо ҳамин 40-солагии китоби якума ба воситаи китоби дуюм қайд кардем. Беҳтарин. Ин малака, дониш, фаҳмиш, ҳаёт омӯзӣ ва ҳунар аст. Чизи асосие, ки дар қисми дуюм пайдо мешавад, кори ҳунар аст. Яъне он повествовании русия гӯем, нақл кардану ривоят кардану як кашолкорӣ нест. Дар қисми дуюм шакли ҳам сценарии филм, ҳам саҳнасозии драма ба назар гирифта шудааст. Ман ака худамам ҳамин чизро хонда дарк кардам, ки ман он одам нависандаи ҷавони 40 сол пеш аз ин нестам, дигар шудам. Яъне ки шумо ҳам дар қатори замона, вобаста ба вақт, вобаста ба рӯз такмил ёфтед, дигар шудед, қалам дигар шуд, сухан дигар шуд, дунё дигар шуд. Ташаккур. Ва бояд ҳамин чизро ҳар кас, ки қалам ба даст мегирад, бояд риоя кунад. Яъне як ҷо буда, бо як чиз, ду чиз қонеъ накарда, қонеъ нашуда, омӯзад ва худашро низ тайёр кунад, ки ояндаи ин то куҷо мерасад ва чӣ бояд нависад. Он чизҳое, ки дар ҷавонию дар кӯдакӣ менависанд, албатта, як тарзи хонданаш сабуки шавқовар аст, лекин нависандае, ки солор шуд, ба ҷое расид, мардам ҳамин хел, ҳама одам, занам ҳамин хел, умуман одам ҳамин хел ба ҷое расид, андешааш дигар мешавад, фаҳмишаш дигар мешавад, донишаш дигар мешавад. Барои ҳамин ман худам медонам, ки аз ҷӯгӣ то ҷӯгӣ хеле миёни навиштаҳои ман фарқ аст. Беҳтарин. Яъне ки ҷугии дуюм давоми ҷугии якум нест? На, фақат дар як ҷо як чиз омадааст, ки яке аз набераҳои кампирчинии ҳамн китоби якум ба ин хонадони ҷугиҳои нав арӯс шуда мебиёяд. Яъне ки алоқамандӣ ҳаст. Як чиз ҳамин хел. Яъне ҷугӣ дар ҳама ҷо як хел аст, гапаш як хел. Шояд як лаҳҷаю гуфторҳои ҷугигӣ дошта бошанд, лекин намегӯянд, ин сир пинҳон медоранд. Масалан, падарро дия мегӯянд, модарро апа мегӯянд. Ин дар мо ҳам апа ҳаст, лекин вай ба маъни хоҳар, хоҳари калонӣ. Хуб, устод, шумо дар ҳамин ду қисми китоб тавонистед пурра дунёи ҷугиҳоро дар бар гиред ё ки ягон қисмате буд, ки шумо аз он даст кашидед ё ки аз гуфтани он худдорӣ кардед? Дар қисмати якум чизҳои этнографӣ, таърихӣ, расму русум бисёр омадааст, лекин дар ин ҷо ҳаракатҳо, кору бори ҷугиён, ҷугиён бедор, ҳатто кӯдакҳои ҳамин ҷугиҳо тамоман фарқ мекунад аз он ҷугиҳои аввала. Инҳо як нав озодӣ доранд. Озодиашон ҳаме, ки баробари дигар миллатҳои қавмҳо худо озод ҳис мекунанд. Яъне шумо ба вай ту ҷугии мутлақ фалон фалон гуфта наметавонед. Мефаҳманд, аз дунё бохабаранд, телевизион мебинанд, радио гӯш мекунанд, мехонанд, китоб мехонанд. Ҳамин чизҳош бисёр шавқманд аст. Баъд дар ҳамун солҳои нави истиқлолият инҳо худро шинохта, тоҷик гумон карда, ҳамун сафарҳои Россия мекарданд. Ҳолиам ҳастанд, ҳолиам онҷо ҳастанд. Саломат бошед. Хуб, рости гап, китоби аввали ҷугӣ, ки солҳои 70-ум, 80-ум бисёр маҳбуб буд, хонандаи бештар дошт, бисёр мардум ба он рӯ оварда буданд. Гумон мекунам, ки бисёри онҳо интизор ҳам буданд, ки давоми ин китоб кай чоп меояд. Ва ин китобе, ки тоза рӯи чоп омадааст, гумон мекунам, онҳоро ба орзуи худ мерасонад. Ва бори дигар аз шумо миннатдор ҳастем барои оне, ки вақт ёфта ба суҳбати мо омадед, доир ба китоб қисса кардед, аз дунёи ҷугиҳо гуфтед. Бинандагони азиз, хотиррасон мекунем, ки дар суҳбати мо буданд нависандаи маъруфи тоҷик Сорбон ва мо суҳбат доштем пиромуни қисми дуюм ва қисми аввали асари ҷугӣ, ки бисёр маҳбуб ва хонданӣ аст. Ва барои шумо тавсия медиҳем, ки ин асарро дастрас кунед ва бихонед, зеро аз як дунёи дигар воқиф мешавед, аз фарҳанги дигар воқиф мешавед ва гумон мекунам, ки чизи хуб хоҳад буд. Барномаи мо идома дорад.